октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар кӯчаи ба номи бобоҷон ғафурови шаҳраки Москваи ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ боғи фарҳангӣ фароғатиро баъди навсозӣ мавриди истифода қарор доданд. Маврид ба таъкид аст, ки боғи фарҳангӣ фароғатии мазкур солҳои 50-уми асри гузашта бунёд карда шудааст. Дарвозаи даромадгоҳи боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо тарҳи санъати миллии меъморӣ сохта шуда басо назаррабою дилфиреб аст. Масоҳати боғи мазкур 6 гектарро ташкил дода, дар доираи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон навсозӣ гардидааст. Корҳои навсозии боғи фарҳангӣ фароғатӣ тибқи нақша аз нимаи дуюми соли 2020 бо ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ оғоз гардида, дар як муҳлати кӯтоҳ ба анҷом расонида шуд. Роҳравҳои дохили боғ зиёда аз 2 километрро ташкил медиҳад, бо паҳноӣ аз 5 то 7 метр пурра навсозӣ гардида, дар маркази боғ аз даромадгоҳи он то бинои амфитеатр дар масофаи 150 метр фаввораҳои ранга сохта шудааст. Дар шафати фаввораҳо барои истироҳати шаҳрвандон нишастгоҳ бо шакли замонавӣ ҷойгир мебошад. майдончаҳои дохили он ороишӣ зебу зиннат дода шуда, барои сабзу хуррам гардонидани онҳо фаввораҳо низ бунёд шудааст. дохили боғи мазкур майдончаи истироҳативу фароғатӣ барои кӯдакон, бинои амфитеатр, 2 майдончаи варзишӣ ҷойгир буда, бо насби чароғакҳои рангаи равшандиҳанда дар роҳравҳо ва назди биноҳо ин мавзеъ ҷолиби диданӣ шудааст. боиси хушнудӣ ва сарафрозии тамоми мардуми Саид Алии Ҳамадонӣ аст, ки сафари навбатии ҷаноби олӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба давраи рост омад, ки тамоми мардуми кишвар, аз ҷумла сокинони ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ҷашни 30-уми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар як сатҳи баланд ва шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. Ва имрӯз мо бар алон мебинем, ки боғи фарҳангӣ тамоман симои дигар гирифт. яъне имрӯз мо дар боғи фарҳангӣ мебинем, ки барои кӯдакон майдончаҳои бозӣ, арғунчакҳову аробачаҳои худгард, фаввораҳо, дарвозаи бисёр ҳам дар сатҳи баланди меъмории миллӣ сохта шуда ва дигар иншоотҳои аҳамияти иҷтимоӣ дошта дар дохили ҳамин боғи фарҳангӣ баромада шуданд. ва мо ҳамаи инро аз дастовардҳои даврони соҳиби истиқлолӣ медонем ва ҳамаи инро мо бевосита аз роҳбарии ғамхоронаву падарона ва башардӯстонаи пешвои маъзами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медонем. боғи фарҳангӣ фароғатиро дарахтони чанор, ки ҳанӯз дар давраи аввали таъсисёбии он шинонида шудаанд, зебу зиннати хоса бахшидааст. майдончаи истироҳатӣ барои кӯдакону наврасон дар ҷараёни корҳои таъмиру навсозӣ дар масоҳати 1,7 гектар бунёд гардидааст. дар майдонча аттраксионҳои замонавӣ насб гардида, дар як вақт имкон фароҳам аст, ки зиёда аз 80 нафар кӯдак ба бозӣ машғул шаванд. майдончаи бозии кӯдакон бо маблағгузории соҳибкорони маҳаллӣ бунёд гардидааст. дастовардҳои ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми 30 соли соҳибистиқлолии мамлакат дар тамоми ҷанбаҳои ҳаёти ҷомеаи муосир ба таври амфитеатр дар дохили боғи фарҳангӣ фароғатӣ навсозӣ шуд, ки он дар гузашта ҳамчун саҳнаи баргузории мусобиқаи варзишии гӯштин буд. бо дастури ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ амфитеатрро сохта ба истифода додем. оянда боз ба роҳи пешрафту шукуфоҳии мамлакат саҳм мегузорем. амфитеатр дорои 1500 ҷои нишаст буда, барои баргузории чорабиниҳои фарҳангӣ шароити мусоид дорад. бо саҳми соҳибкор Амир Ҳамза Бегназаров бинои амфитеатр бо тарҳи санъати миллии меъморӣ навсозӣ гардида, дар девори он мусаввараҳои таърихӣ ва ниёгони пурифтихори миллати кӯҳантамаддунамон ҳаккокӣ шудааст. ҳангоми шиносоӣ бо шароити муҳайёгардида дар амфитеатр, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва масъулон дастуру ҳидоят доданд, ки дар иншооти мазкур ҷиҳати баргузории чорабиниҳои варзишиву фарҳангӣ саҳнаи нав бунёд карда, шумораи ҷойҳои нишастро бо истифода аз шароити мавҷуда зиёд намоянд. бинои амфитеатр, ки макони мусоид барои гузарондани чорабиниҳои гуногун аст, аз ҷониби сохтмончиён бо сифати баланд ва бо риояи унсурҳои миллӣ бунёд карда шудааст. дар ин боғи фарҳангӣ фароғатӣ дар баробари дигар иншооти хизматрасонӣ боз 2 майдончаи варзишӣ бунёд гардидааст, ки барои баргузории футболи хурд ва бозии волейбол пешбинӣ шудаанд. масоҳати умумии майдончаҳои варзишӣ 0,124 гектарро ташкил медиҳад. ҳамчунин бинои осорхонаи таърихии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, ки дар шафати боғи фарҳангӣ фароғатӣ ҷойгир аст, баъди навсозии пурра
дар он шароити мусоиди нигаҳдории ёдгориҳои таърихӣ фароҳам гардид. осорхона дорои 3 толор буда дар онҳо зиёда аз 550 бозёфтҳои таърихӣ коҳанд дошта, аз ҷумла намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ, нигораҳо ва расму мусаввараҳо ҳифзу нигаҳдорӣ мешаванд. аснӯи шиносоӣ бо шароити фароҳам гардида дар боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкорони ватандӯст ҷиҳати саҳмгузорӣ дар раванди корҳои ободониву созандагӣ ва бунёди иншооти гуногуни хизматрасонӣ изҳори миннатдорӣ намуданд. мо ҷавонон сараввал миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем, ки барои мо ҷавонон дар маркази ноҳия чунин як боғи фарҳангиву фароғатӣ ба истифода додааст, чунки мо ҷавонон омада озодона дар ин ҷо сайру гашт кунем. мо ҷавонон дар ивази ин ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ самимона ваъда медиҳем, ки мактабро бо баҳои хубу аъло ба хатм расонда ба халқу ватани худ самимона хизмат мекунем. аз он мефахрам, ки ҷавони хушбахт ҳастаму дар чунин давлати соҳиби истиқлол умр ба сар мебарам ва шукронаи он мекунам, ки зодаи истиқлол ҳастам ва миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонам, ки дар ноҳияи мо чунин иншоотҳои замонавӣ ба истифода дод ва мо ҷавонон бояд дарк аз он кунем, ки дар муддати 30 соли истиқлолият дар ҳама шаҳру ноҳияҳо ин қадар пешравию тараққиётҳо, махсусан дар ноҳияи мо Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, ки чунин боғи фарҳангиву фароғатӣ ва дигар иншоотҳои замонавӣ боз намуданд. маркази хизматрасонии дилпазир дар шафати боғи мазкур низ бо тарҳу намои муосир аз ҷониби соҳибкорон бунёд карда шудааст, ки дар он шароити мусоид муҳайё мебошад. маврид ба таъкид аст, ки ба муносибати 30 солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ зиёда аз 300 иншооти таъиноти гуногун сохта ва истифода дода шудааст, ки соҳибкорон дар ин самт саҳми фаъолу назаррас доранд. дар партави дастгирию ғамхориҳои пайваста ба ятимону бепарасторон пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар боғи фарҳангӣ фароғатӣ бо 50 нафар ятими кул аз ноҳияҳои Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва воситаи мулоқот намуданд. таъкид гардид, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба ин қишри ҷомеа пайваста ғамхорӣ зоҳир намуда, онҳо таҳти таваҷҷӯҳи доимии сарвари давлат қарор доранд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ятимон, ки бо амри тақдир аз навозиши волидайн бенасиб мондаанд, тӯҳфаҳо тақдим карданд, ки аз ин лутфу меҳрубонӣ онҳо рӯҳбаланд гардиданд. боғи фарҳангӣ фароғатии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ баъди навсозии пурра ва бунёди инфраструктури зарурию марказҳои хизматрасонии мутобиқ ба замони муосир ба як мавзеи дилфиребу назаррабо табдил ёфтааст. фавораҳои ранга, насби нишастгоҳҳои замонавӣ ва дигар ороишот қалби ҳар як бинандаро тасхир хоҳад кард. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун дар маркази ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо роҳбарону фаъолони ноҳия мулоқоти самимию созанда анҷом доданд. нахуст сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи сокинони меҳнатдӯсти ноҳияро бо ҷашни бузурги миллӣ 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. таъкид гардид, ки дар давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ тамоми минтақаҳои ватани азизамон ба таври назаррас ободу зебо гардид, ки ноҳияи зебоманзари Мир Саид Алии Ҳамадонӣ яке аз онҳо мебошад. мардуми шарафманди ноҳия бо пуштибонии аз сиёсати созандаи ҳукумати кишвар ҷиҳати таҷдиди сазовори ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатӣ 290 иншооти иҷтимоиву иқтисодиро бунёду аз навсозӣ карданд, ки 48 иншоот илова ба нақшаи корҳои ободониву бунёдкорӣ дар ноҳия мебошад. дар иншооту корхонаҳое, ки имрӯз ба фаъолият оғоз мекунанд, 230 ҷойи кории доимӣ ва 150 ҷойи кории мавсимӣ муҳайё карда шудааст. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳамаи сокинони ноҳия, шахсони саховатпеша, махсусан соҳибкорону сармоягузорони ноҳия, ки барои ободу зебо гардонидани диёри худ ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ ба сокинони маҳаллӣ саҳм гузоштанд, миннатдорӣ баён намуданд. бояд гуфт, ки ҳукумати мамлакат дар 30 соли соҳибистиқлолӣ барои таъмин намудани рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳия беш аз 1.9 миллиард сомонӣ равона намудааст. дар ин давра дар ҳудуди ноҳия 23 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи умумӣ 752 миллион сомонӣ амалӣ гардида имрӯзҳо татбиқи боз 8 лоиҳаи дигар идома дорад, ки дар доираи он 130 миллион сомонӣ аз худ карда шудааст. илова бар ин дар барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ барои солҳои 2021-2025 амалисозии боз 175 лоиҳа ба маблағи умумии 517 миллион сомонӣ пешбинӣ гардидааст, ки барои беҳтар намудани инфраструктураи ноҳия ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ равона шудаанд. дар заминаи барномаву нақшаҳои аз ҷониби ҳукумати кишвар қабул гардида таи даврони соҳибистиқлолӣ дар ҳудуди ноҳия беш аз 38 000 ҷойи нави корӣ таъсис дода шудааст.
вале имкониятҳои дар ин самт мавҷуданд, ҳанӯз ҳам пурра истифода нагардиданд. тибқи маълумоти омурӣ, ҳоло дар ҳудуди ноҳия 66 корхонаи саноатӣ аз ҷумла 37 корхонаи саноати коркард ва 25 корхонаи саноати истихроҷ фаъолият дорад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати ноҳия ва шахсони масъулро вазифадор карданд ки аз захираву имконоти истифоданашуда ҷиҳати пешрафти соҳа баҳрабардорӣ намоянд. таи солҳои соҳибистиқлолӣ бо мақсади муҳайё кардани шароити замонавии таълиму тарбият дар ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ 34 бинои нави таълимӣ барои зиёда аз 14 000 хонанда ба маблағи беш аз 73 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шудааст. дар зарфи 30 соли охир аз ҷониби ҳукумати мамлакат ба рушди соҳаи тандурустии ноҳия низ аҳамияти хоса дода ҳоло дар ҳудуди ноҳия 58 муассисаи тиббӣ ба мардум хизмат расонда истодааст. дар охир президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон изҳор доштанд ки мардуми ватандӯсту ватанпарвар бо нангу номус ва матин иродаи ноҳияи Мирсаид Алии Ҳамадонӣ хусусан бо дар назардошти вазъи минтақа ва ҷаҳони имрӯза бо заҳмати содиқонаву софдилонаи худ ин гӯшаи ватани маҳбубамонро боз ҳам ободу пешрафта хоҳанд гардонид.